Ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали мо. Имрӯз ҳам дар бозори Корбонем 12 дарвоза шашмрияк ҳамҷода як апашка дорем нав шудагиай дукони чизошон ба дараҷаи оли качествени ҳастад туркиян ва дубайскиян. Ина масалан ам ё 130 сомон нархи дона ҳай. Бо касоне ки меян харидорӣ мекунанд хатиш гап мезананд худаш бо нархи аптоиша гап мезананд мо нархи дона дафтесим 130 сомон. Ира номшон чия па? Номшон? Номям ё. Паласати мрамор будастай. Ина марҳамат бибинед паласати мрамор. Ана иҷада ҳастай бо оригинал ё туркиян ё ки дубайский. Дубаян ё нархшон чандая 40 сомона дона. 40 сомон дона ина марҳамат бибинед. Ҳамаи маркаш ҳастай цветкош расветкош ина бибинед шумо. Чӣ расветкошон бисёрай. Мисол вақте ки касе ки ҳавас дора омаданда меоя мехара айноми канали либостивӣ гап задем бо арзонтар мекунам. Вақте ки омада наметонем ҳами сразу мада гап занем ма бигирам шумо да доставка кунам. Короче ин чизош бисёрай иҷада бо иҷа румолош ҳастай румолошам ҳами сар мешава ай 50 сума то 150 сумашам ҳастай. Ай обши ки масъалаи нақш агар хел гап занем арзонтара нисбати бозор мо вақте гаштем ай ҳамада арзон ами чи баки оли нав ҳуй кадаги агар оянда қимат накуна ҳозира шуда арзон ай. Иём як ами амамо ая 130 сомон. Иё чи меган ира? Ё дубайский апа? Дубай ё ки чи? Дубай дуюм сортш будастай. Ина марҳамат бинед. Нархи иё чанда? 120 сомон дона. Ина марҳамат дуюм сорташ. Якм сорт 630 сом, дуюм сорт 620 сом. Ина марҳамат касе ки мегира. Бо иҷода разносветни ҳама и чизо ҳастанд. Хайра нархи ёш чанда? Норо ки чином додем? Ина нархи ё нархи донаш иҷа ки оптовки ҳастай. Ҷои ки оптови ҳастай нархи донара қинак. Чанда неё? 60 сомон будастай ина ё. Не 160 ки олкадо 60 сомони будааст. Ина марҳамат бибинед иҷода ҳай касе ки меоя айпеш харид мекуна бо айноми канали либостивӣ гап мезана бо арзон мекуна чи баки иҷои аптовияй баъд апам нав када ина коликошон даҷи нама ҳамаи ҳами чизое ки шумо мебинед нисбати бозор арзон мен гап мезанед. Ина поён дам ҳастай чизои навинкаш бисёрай дубайский тоза баъд хучам 100% гап мезана ки мисол якм сортай дуюм сортай фребтон намекуна. Шумо фреб намехӯред бароям гарантӣ ман метавонам ки шумо фреб намехӯред барои рост шага мезанам ки кадомаш чандум сортай кадомаш чӣ хелай. Боқи сарбаланда обод бошин касе дар канал подписатсия кардаги нест подписатсия кунад касе подписатсия кардаги ҳастай лайк бо фораш бумонад на фораш не ҳамин румолора як бор дига апа бигин ҳамин румолора нархоша бигинам бологира нархи бологиёш нами болог аятша мефурдӣ айсад то 120 айсад то 120 сомон будааста яки румолои зороз як шафрон мефурӣ апа дар замин бибинед любойша эй най анам хеш анам кабут шафрон наметавонӣ фуроварда анам шафрон анам хе бибинем анаи сангаш беҳаҷо дубайския напа ина дубай румоли дубай айсад то 120 сомоно ина марҳамат бибинед фирмашам фирмаи ина абудаби будай абудаби боқи сарбаланд бошен обод бошен агар ёра хеле буга якта сиёмка кунем то пагарам брава барои ҳамин касе ки меям мехара марҳамат касе ки намехара сразу заказ кунем.